Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошодони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Нархи хонаҳо имрӯза сар мешаванд аз 56 000 сомонӣ ки хонаҳои тайёр. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо рӯ кунед, мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбеи пойтахт, аз территорияи Ваҳдат, Ҳисо, Рудакӣ ва бо аз дигар шаҳри Кӯлобам ҳастае ва бо чунин квартираҳои фурӯшиам аз территорияи Душанбе. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор астае. Мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 177 сомонӣ. Мо бошад навор асар мекунем, марамат рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза астае. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Шайнак, маршрути 45 ба пешхона мегузорад. Тарафи Пахтакӯ, тарафи Гипразем. Бениҳоят ҷои хуб, ҳамаи чизои лозимӣ дар наздикиш ҳастае. Анаку гӯш кунед. Ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр, 2 та веранд, 2 та ошхона, 2 та ҳоҷатхона ва 2 та дига ҳаммом дорад, яъне ки 2 та унитаз ва 1 та дига сухой парк. Гирди хонаҳо полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, рӯи ҳавлӣ бетон, чойлоби ангур, ҳам ҳоҷатхона дар дуруни хона ҳаст, ҳам дар берун. Яъне ки ҳамин хел бо ошхона дар дурун, ҳам дар берун. Баняш ҳам дар дурун, ҳам дар берун, ҳар як кадомшон дар берун, ҳам дар дурун, яъне ки сексия бори, ҳам дар хонаи ҳавлигӣ дувайнои кадагиай. Ҳар як хонаҳо да мегӯяд яктаи кондитсионер мегӯяд мондаи 4 та кондитсионер, ваннаи пачка, термоси пачка, обсвет мегӯяд позитсияни ҳастае. Ҳар як хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кадагӣ ҳастае. Боз қатиш кондитсионер, телевизор, ҳамин хел чизо меистанд. Обшим хона мегӯяд беҳтарин ҳолат дай, ҳама чизо чораш кати фурӯхта мешавад. Документош мегӯяд ҳамаш ҳалнома, техпаспорт, ҳамаши обшим ҳастае. Нархи хона мегӯяд бо масъулият кати фурӯхта мешавад. Даруни хонаҳо мегӯяд маҳсулоташ мегӯяд 250 квадраттай. 4 дар хона ҳастаги калон бо 2 та ванна, ошхона, ҳоҷатхона ва калидору верандтош кати. Хоб, ин ҳамин рақамҳои билайн астае, позитсияни кор мекунад. Ба кадоми шумо ки лозим астае аз территорияи Душанбе, Шайнак метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотошро пурраша гиред. Мағозаҳо, мактаб, маршрут, ҳама чӣ ба пеши хонада наздикае. Яъне маршрут ба пеши хона мегзарад ва дигар чизои лозимиам дар наздикиш. Маърамат ин ҳамин рақамҳода занг занед, мо ба шумо бештар маълумотҳои пурраша фаҳмонда метиҳанд. Главни обсвет позитсияни ҳастае мегӯяд ягон вақт қоқ намешавад. Ина даруни хона сиёнпош ва берунша суратша диден. Ина тамошо кунед, ба ҳазур баъд метавонед ки дар рақамҳошро занг занед, яъне нархша ба телефон мегӯяд, соҳибош мегӯем. Хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш, ҳамаш мегӯяд нав пачка мегӯяд, соҳибош мегӯяд, ягон камбудӣ надорад. Нархша мегӯяд бо телефон мегӯяд, маслиҳат мекунед, омада аз пеш биред ё ки ба телефон яъне чақчақ мекунед. Дӯстони азиз, рақамҳошро билайн астае, марамат занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳанд ва навори моро лайк гузорӣ кунед ва имконият бошад навора дар WhatsApp имо чӣ дорем поделисаш кунед. Дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае. Дӯстон, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт, дар райони Фирдавсӣ, дар кӯчаи Хатлон 52 пеши мияскабинат. Шаҳри Душанбе, хона дар пеши мияскабинат, ҷои беҳтарин. Ҳамагӣ 14 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 тар хона кардагӣ тайёрае ки як калидор, як ошхона, як баня, ҳоҷатхона, хоб дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. Гирди хона маҳкам, обсвети шаҳрӣ ҳастае ва канализатсияи шаҳриам ҳастае. Ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд сатвои тамоми ҳуҷҷатош қоидавиае. Замини кушод ки дӯстони азиз ки барои хона кардан хеле ҷои мувофиқ астае ва ҷои беҳтаринае. Омада мегӯяд аз пеш бинед. Ҳамаи саунд мегӯяд маршрут дорад. Хонаҳош хайр ремонту шароит барои зиндагитон 100% мешавад. Чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда ҳамаш қоидавӣ.
дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи $120,000 боз арзонтара мешавад. Дӯстони азиз, нархи заминои иҷа қиматай ҷош ҷои барое ки бениват зурай омада аз пеш бинен. Шаҳри Душанбе пеши Миас кабинат. Хоб якум рақамошон аст мегафон позитсияни кор мекунад ва дуюм рақамошон номери Россия аст ки инашам кор мекунад. Дар ин рақамои Россияшонам WhatsApp пайваст доранд. ба кадоми шумо ҳамин хел хона, ҳамин хел замин ки лозим аст метавонед ки дар ҳамин рақамо занг зада бештар маълумотша гирен. ҳамин хонара ҳамин замина метавонед ки шумо маслиҳат карда, яъне ки ду кас харена тақсим кунед, яъне ки як касам хара ду тақсим кунад мешавад, барое ки 14 сотик замин аст хелак шуда барои ду оила се оила мешавад. яъне ки се оила агар пул партофта ҳамира харанд метавонанд ки се тақсим кунанд. хоб дар рақамошон занг занед бо дигар маълумотои пурра аниқша шумо фаҳмода метавонанд марама. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 33 микрорайон рӯпарӯи моҳикаи Симин гуфтагӣ аст, назди мактаб, мағоза, бозорча ҳамаш дар наздикиш. Якхонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад, 30 квадрати метр бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, баня, ошхона дорад. хона мегӯяд бо баъзе чизош. дар пеши хона мегӯяд ҳастай моҳикаи Симин, мактаб наздикай Садиқ, бозорча сари роҳи Калон, канечкаи маршруткаи 16 ва 2. хона мегӯяд бо баъзе чизои чораш мегӯяд, яъне фурӯхта мешавад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳамаш муҳайё. нархи квартира мега 300,000 сомонӣ аст, кадоме ки мегирад бо арзонтара мешавад. дуюм ошӯна, яъне ки маршруткаи 16 гуфта ва дуюм ошӯна яҷоша мо камтар хато гуфтаем. маршруткаи 16. хоб ин ҳамин рақамошон аст мегафон кор мекунад ба кадоми шумо ки аз территорияи ҳамин 33 микрорайон ҳамин хел квартира ки лозим бошад марама тамос гирем. боз камтар дига мегӯяд арзон мекунем. агар шумо дар чунин ҳамин хел квартираи фурӯшӣ хона, замин, мошин, ягон маҳсулот, ягон техника дошта бошед марама сурат маълумот чора кунед, мо фурӯшда мегузорем. агар ки хонахар ки бошед дар комментари ҳастед чӣ хел хона ба шумо дар кора ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар пеши мактаби 50 гуфтагӣ аст Соҳибуш. ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, як калидор, як ошхона, як ҳоҷатхона, як баня дорад. гирдаш муҳаккам, ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё 100%. маълумотҳои иловагиша мегӯяд тарихи телефон мефаҳмонем. нархи хона мега 120,000 сомонӣ аст, бо арзонтарам мешавад ва ин ҳамин рақамошон аст вавилон. яъда дарахтҳои мевадиҳанда ангур ҳамин хел чишам дорад. об свечам аст, хона хай ремонти средне барои зиндагитон 100% мешавад. 120 бо арзонтарам мекунем мега Соҳибуш. давроза ҳамаш часпондагӣ марама дига маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, агар ки имконият ки бошад ҳамин программаи VPN аз Play Market скачат карда баъд навори моро тамошо кунем, барое ки барои мо хеле муҳим аст ки программаи VPN карди тамошо карданад. кадоме ки хонахар ки бошад нависа мо ҷудо карда пешкашаш мекунем, кадоме ки реклама дошта бошад инам хел сурат маълумот чора кунем мо фурӯшда мегузорем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи навбатии фурӯшӣ аст дӯстон, инашам аз территорияи Душанбеи пойтахт дар райони Сино рӯпарӯи сафорати Амрико гуфтагӣ аст Соҳибуш. шаҳри Душанбе райони Сино рӯпарӯи яъне сафорати Америка, яъне посолствои США Амрико. як хонага квартира аст дӯстон ки дар шашум ошӯна қарор дорад, 40 квадрати метр. ба фикри ман агар духонагам кунен мешавад. об свет ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, хоб ремонтҳои замонавӣ аст мега Соҳибуш, обшим термис, оби гарми хунук ҳамаш қоидавӣ. хоб маҳаллаи Зарафшон мегӯяд рӯпарӯи посолствои Америка, лаби роҳда. дар наздикиш ҳамаи чизи лозим аст ва маршрутам мегзарад. нархи квартира мега 300 бо арзонтарам мекунем, кадоме ки мехоед рақамошон аст 918 кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамо дигар маълумоти пурраша гиред марама. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Фирдавсӣ маҳаллаи Шайнак гуфтагӣ аст Соҳибуш. шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ маҳаллаи Шайнак. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хонаи веремика кардагӣ дӯстон аст ки тайёр, гирдаш маҳкам, об свечам аст, боз дар берунш хеле ҷои ҳоҷатхона, баня, веремика дорад. хона мегӯяд тайёра хай барак аст,
اینم خیلی سایزده یک دونه صورت داشته میره پیشکش کردیم. دستفروش намегад фурӯхта мешавад бо нархи 100,000 сомонӣ. аки бо аки чанд арзон мекардагиша гуфтагӣ нестай. шояд душанбе шайнак тарафи гипразем мешавад. хай бо як бор дига маълумотои пурраша мегирем. ба кадом хотир намедонед ки нархи хона арзоне, хай заминшам майдак будай. хоб ин ами рақамошо мегафон аст. агар ягон маълумотош хато ки боша, як бор дига бо занг зада маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен марама. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон инашам аз душанбе аст ки ай пухта чи хеле ки дар комментира бисёр хоҳиш мекунем ки фақат аз тература душанбе квартира шава пешкаш карда мо баъди шумо видео кардем. квартираи фурӯшӣ навбатӣ мо дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ дар Султони Кабирда. духонага квартира аст дӯстон ки дар сеюм ошӯна қарор дорад. 35 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, бания, унитаз, ванна, ремонтои замонавӣ. хона обшим ҳама чӣ дора, не ки нагуфтан ки кадомаша қатиш метия наметия нашуд чизи чораш ягон чи гуфтагӣ нестай. беҳтарин ҷода мега ҳамаи саунд машҳур дорад. дар наздикӣ ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳастай. Султони Кабирда гуфтага духонага сеюм ошӯна 35 квадрати метр. дастшарош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 290,000 сомонӣ ки боз арзонтара мекирем мега соҳибош. хоб ин ами рақамошон аст мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки ҳам хел квартира ки лозим аст 290 та бо арзон мешавад. метавонед ки аз ами рақамҳо дига маълумотша гирем. чӣ намуд реклама дошта бошед, фарад ра хона, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот мо дар оикрен мо намехе фурӯшда мегузорем. фақат лайкор аз ане фаромӯш накунед ва силикаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен падилсаш кунед. агар хонахар бошед дар комментар нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи уртабоз гуфтага аст пеши мактаб. ҳамихе навистиян. аниқтар аз шаҳри ҳисор шаҳраки шарора деҳаи уртабоз наздики мактаб. ҳамагӣ 2 сотик замин маҳсулот дорад ки 3 дар хонаи веремика кардагӣ аст. хонаги даш маҳкам, об светчам ҳаст мега сош об ва свет мегад аниқ ҳаст, яъне ки ҳамихел маълумотоша наистиян. нархаш мега 65,000 сомонӣ аст. дӯстон азиз ки хай чанқа арзон мекардагиша нагуфтия. хонаи арзон ки хай заминаш майдачатай. обши 2 сотик замин 3 дар хона уже хона, яъне ки уже мега тайёра намедонам хай буд барои ки суратҳои дурнуш нестай. хоб ин ами рақамошон аст мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки аз шаҳри ҳисор уртабоз ҳамихи хонаи арзон ки лозим бошад марамат тамос гирем. дӯстони азиз боз такрор намекунем. хай хитон медонед ки чӣ реклама боша мо реклама да мегузорем рӯй кунем ва дар имрӯза хонаи фурӯшӣ пешкаш накарда то видеои оянда.